парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз се нишонаҳои муҳими давлатдорӣ маҳсуб мешавад. Он Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ менамояд. Парчами миллӣ бар асоси анъанаҳои неки давлатдории ниёгон тартиб дода шуда, орзуву ормони дирӯзу имрӯз ва ояндаи мардуми тоҷикро таҷассум менамояд. эҳтиром ва арҷгузорӣ ба парчами давлатӣ вазифаи конститутсионии шаҳрванд аст. нишони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рамзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. нишони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон иборат аст аз тасвири тоҷи тансиқшуда ва нимдоира аз 7 ситорае ки бо нурҳои офтобӣ аз паси кӯҳҳои барфпӯш тулукунанда рӯи онро гирифтааст ва бо чамбаре оро ёфтааст ки атрофашро аз тарафи рост хушаҳои гандум ва аз тарафи чап шохаҳои пахтаи шукуфон иҳота кардааст. болои чамбара бо тасмаи сераха печонда шуда дар қисми поён рӯи курсии китоби боз ҷой гирифтааст. суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон рамзи давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона, ифодагари дӯстии пойдори ҳамаи халқу миллатҳои кишвар мебошад. эҳтироми воло ва донистани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон вазифаи муқаддаси ҳар шаҳрванди кишвар аст.